Дӯстони азиз, имрӯз як спонсори дигара шумода муаррифӣ мекунам: канали Дастархони Туркӣ. Уже маълум ай номаш, ки видеоай Турсияянд ё кулинарияи Турсия. Хулоса, авқотҳои беҳтарин тайёр мекунанд. Ман хеле ягланара нав дидам, ана хеле шириниҳо тайёр мекунам, ҳар намуд тортҳо, салатҳо. Хулоса, канали кулинарный, спонсори конкурси бепулай. Ссылкаи ҳамин канала, дӯстони азиз, дар зери ҳамин видео дар комментариҳо мемонам, бидроен, подписаться. Тамошобино, фаъолона видеои каналҳоро тамошо кунед, комментариямо нишона, лайкмо нишона. То охири бозӣ кам мондагия. Умедворам, ки шумо ҳатман ай ҳамин бозӣ ягон чи бурд мекунед: ё ягон кирта, ё ягон миксер. Ҳаматонда барори кор. Ака, видеои влога тамошо кунед. Салому алейкум, дӯстони азиз. Овоз маҷур кунам. Домои нави Корвон кадо мегуфт, хоча съёмка ку. Ма чӣ хел мерам ҷа, мегум, ақво дарто накушои, ма дуруи ҷара съёмка кунам барои подписчиком, как-то неудобно. Хай, намедонам, не ки ай интернет дан дар кор нархошай намедомоанд, не ки, дӯстони азиз, як ҷои безебда ҷой гиранд инода, рӯ па рӯи ҳамин домо. Чӣ меган ҷара ба тоҷикирам? Нари очистной, очистной шаҳри Душанбеай. Ҳами хел и атрофа радиуси где-то 2-3 километр истода намешавад дар тобистон. Зимистон хайҳо камтар чене, ки тобистон тамоман нафас кашида намешавад. Мошин қат мегзари, трезота маҳкам мекунӣ, қариби симент бозор да ҳуй мекунӣ трезота. Барои ҳамин ай ҳамин ҷиҳат минус шай. Дигар, рости гап, ягон чи дигаша намедонам, масъалаи обу дигаву дигаша. Ман ҳозир Кохи Борбад рафтестам, даъватнома дорум барои выставкаи намоиши, тоҷики газан, намоиши маҳсулоти хӯрока барои Иди Қурбона, ки арзон, гӯё арзон. Ман намедонам, ҳозир мерам, видео мекунам, шумо бине. Ва тамошобинони азиз, ҳама спонсоруда подписаться кунед, видеода обязательно тамошо доре ку, лайка чиқа тамом. А шумо як лайк айма, масалан, чӣ мешавад, заинтересованность, ки бисёртар шумода видео кунам. Комментария нависен, ягон смайлик монен, хулоса, активный боше, ки ман бифаҳам, ки ҳамин одамо тамошо кардастиан, ба киро ҳамқа видео кунима. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар, аз дили кишвар. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар, аз дили кишвар. Ҳамватанон, мешунавед ин задани дил, ин задани дил? Оре, манам он дил, ки занам дар бадани дил, дар бадани дил. Эй ҳамватанон, мешунавед ин задани дил? Оре, манам он дил, ки занам дар бадани дил. Дил шод кунед аз дили пок зин сухани дил. Эй ҳамватанон, мешунавед ин задани дил? Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Набзи хушӣ омехта бо аллаи модар. Аз шаҳри Душанбе шунавед, аз дили кишвар. Набзи хушӣ омехта бо аллаи модар. Тамошобинои нама, омадам, расидам чида, Кохи Борбадда, ва ҳозир ягон ҷо мошина мемонему медроем, тамошо мекунем, ки чӣ арзонӣ бошад айҷа. Рӯзе ки мо омадем, рӯзи гулшинонӣ буда. Нигоҳ кунед, чи хел дайна и тараф гулора шинондисян, намефурой, гул шинондисян дар гирду атроф. Ва мо бояд ай куҷо биравем, ки ай чорни худ омадем, мо ай куҷое азикани бинем, чӣ ха мерафта бошам, чи мехамерем ба лавлавакои ҷа. Мо ай чорни худ омадем. Рамонали тамошобиноам, хеле як коробка гул бошам, баронда хонам бишнану мефорама, ки қиматам бо як донаш 2 сум, 3 сум. Ядонта шинос надоре, ами гулпарварда кор кунайқа арзонтар тия. Як қум будай, пучо дромада дромада. Ай усум на, ай иса ҷое ки вардастиян, масалан, маҳсулота, ай усу вайша даромадгош. Иҷода нав гулора шинондастиян. Коробкода гула, рост мегарам. Нали ба ман мегӯм, инҷа продукт овардастиян. Чихе як вақта кохи гурбада фақат концертҳо буданд, фақат концертҳо. Ами солҳои 2000 то 2010 рада поёҳоша биред, чихе мустаҳкамая. Фақат концерт буд: Садриддин, узбеко, эроно, ҳама намуд концерт. Вообще концерт ҳам неинтерес ништа, интернет ҳама чи ҳаст. Ина сосискаҳо арзон буданд дар иҷа, пельмено. Чи не, мошинмона расво мекунем, ношказ мебинем. Тамошобино, чи тамонали мега, смен чи гирем? Покиза чизе будай, тамом шуда, арзон будай. Ҳама намуди маҳсулоти колбаса ясм ба гуфти рамонали арзон будай. Инҷа фото, биё фанта да чӣ кунем, фотосессия вай, фотозонаи фанта и дар дурунай. Ва ина чӣ хеле ки мебинем, намоиши фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ. Короче, иҷа шири Душанбе будай, молочная радость будай, сета панҷ будай, Файзи Расул будай, Сиёма, ҳамин чизо буданд. Мебинем, асосан колбаса иҷода бисёр будай. Чия иҷода бо инҷода печёный, тамошобино, чак, асалу чак-чак ҳамхали. Ина оли сета панҷа чай наёмада, оли чизоша фурӯхтанӣ. Тамғаи писандидаи Тоҷикистон. Иҷа кил ширин, а иҷа фабрикаи ширин будай. Пирожниёша бинай. Интересный майдачако. Ай рафтан мехарем. Ай фабрикаи ширин. Шоколадҳо. Иҷадамам хеле. Шоколадная мечта, Москваҳо. Чанд сомон даже ё нарх надоранд, тамошобино. Нархша намедонем, бугум. Ку панирро бинем, не нависагӣ набуд. Ана иҷа ҷои панир. Не. Чизое ки равона набуд. Ҳаму ҳаму. Вай ҳаму Тоҷикистон мебурора, хайҷа шир. Бо маззара хай медонам, намедонам чанд сум. Молочная радость чия? Ҷироҳатарин. Ана иҷа об. Фиш. Видимо, физра. Иҷа печенье, тамошобино. Давайте, мама, шумо приму. Ана, тамошобино, иҷада сосиска в гриле. Ама хеле, короче, грил дада. Ам хеле ярмаркаҳои Германия да медидим, Тоҷикистон. Хай. Аҷоиб. Ина барои ма сар дар хона гарм мекунем. Ана иҷа соусор. Диден. Се 21. Ай ҷара нишон додимтон, ай дурунаш биромадем, ягон чизи. Нам хел одамо ҳама ягон чи ягон чи харидаистиян, буромадаистиян. Ана чӣ боша? Лапис паста. Писта хондаиста. Я ясм арзон кардӣ, нағз мардак, ясм арзон кардӣ бюджети оилара. А и орд будай, тамошобином. Ордчаҳо. Вай мошин чӣ бошад тамошо бина. Хлеб. Бия бигирем Рамонали нум хали шоколад қати мехӯрам ку. Як сум неста дар ягон ҷо хлеб. На? Хулоса чӣ бугум дӯстони азиз? Агар я чӣ бугум мегам мил ва як видео партофтум да чи дар тикток банкомати холӣ. Ай ту миллата пас кардести ту гуфтум э бесаводо ай кай боз банкомати холӣ бо шаъну шарафи миллат будай. Оз бугум ки эй чи да ярвар када ягон чизи даркорӣ барои ид неста бо мегӯянд ай ту чи фақат шаъни шарафи миллата пас кардести. Ай ҳами тамошобиное ки фикр мекунед ки гӯшт банкомати холив намедонам хатогии депутат ягон каси дига шаъну шарафи миллата пас мекунад, шумо як одами бесаводе. Шумо аввал бояд бифаҳмед ки миллат чия, баъд бифаҳмед ки шаъну шарафи ӯ чӣ хел пас мешавад. Фаҳмидед? Аввал бирен биомӯзем ки ҳамин миллат чӣ маъне дорад. Барои ҳамин шаъну шарафи миллат и медонед чи ягон муқаддасоти миллата, қаҳрамонои миллата. Хай яке одами ки уже намефаҳмам маънеша во ёрии таҷлӣ тайёр дар бефоида фаҳмондан. Барои ҳамин хай короче ҳамудахтон фаҳмидем, ҳамфикрои махтон фаҳмидед. Тамом тамошобинон такси чи ку бибинем. Такси мара да 40 сомон овард. Автобус да будум ман тамошобинон сар. Бибине чӣ хеле гул мекардиян ё хушрӯ 500 сомон қасдрост дарахт шуда саховат 500 сомон. Яна такси мара 40 сомон давард. Да 30 сум харид кардаги нести. Сева я тавтари. Тамошо кардӣ мери. Ман ай рафтан ба чӣ мерам? Ай рафтан ман ба Москва мерам. Бо чӣ гиронату. Ама гул шинондестиян я одам. Дар телефон гап задеста. Рамонали мега ки хосият суратиш кор накардеста. Дар телефон гап задеста. Ана ку мерем. Тамом ҳам қашита тамошомо. Подписчико ирӯз фақат помидор харидем. Ҳамқа сахтан ки 17 сом. Болгарский. Намедонам чанд сум, ман 5 сомонда харидем, 5 дона. Бодринг 10 сом ва ман ирӯз камтар луби тар кардагим. Оши лубидор карданем. Ва нони гарм гирифтему омадем. Ана ки кӯдакода оз ягон обеда ташкил мекунам ва как всегда хови обети ба бо интернет медорам. Ана баъд авқот. Бадтар меомерем шабтар, саргашт вақти шартар. То нагӯй кишиди шарпар, шаби шанбе мо шабгард. Биёмерем ҷои касе набошад, паришон боша, фақат шаб боша. Сайёрара сайри гашт мерем шаш ҷоша, дасто бо ҳам боша, ғам кам боша. Рӯзе мешам пиру кампир, наверама бари вази шер конфет. Мета беҳтарин момайну берун, ҷураб медузам мемонад дар ҷевон. Ай ҳама ғамгин нишаминай, рӯзе дарди калон дилат бина. Хобаш мара якум боло гира, дар замини ҳазин дар заминам. Ду асра дидум бо ту, ма асло ғам надидум. Ай даст додан тарсидум, ним зиёди умр ма бахшидум. Мо саргарми чак-чак, борон мечакад бо чак-чак. Қалбомон тапиш дорад тап-тап, ба дав духтаки нашай тап-тап. Аввалин дидорам ма ёд дорам, вақте ёд кунам хела ба ёд дорам. Ма тайёрам ай сару тилло борам, дар хона зебо чун мо дорам. Ҷавонӣ рафт, ай мо бирафт, то хира чашмот мебинам. Чақони рафт, ҳаёти нав, дар ҷои мо мия инсони нав. Дар ҷои мо мия дар соли нав, вай китоби мо мемонад хотира. Дар ҷои мо мия инсони нав. Шаб бахайр, ҷони ман. Шаб бахайр, ҷони ман. Ҷони ман. Ҷони ман. Тамошобино баъди 2 рӯз дар ёди ман расид ки ма конфети ширинӣ харида будам ай фабрикаи ширин. Ай соли 1964 дар фабрикаи ширин. Значит, 24-даи ҷашн дошта. Олу дар шоколад. Илтимос, испан. Бира ятай дигаша бигирамон. Тамошобино, ман дар бораи мегуфтанидам, дар бораи харидани ами. Короче, и 31 сомон буд. Не ки 20 апрел истеҳсолш кардем. Дар иҷа гап заданам овози кӯдаку. И хона омадам ки гап ма бугум. Хулоса, тамошобино, дар пеши мо сета панҷ магазини ами ширинӣ ширин буромада да фабрикара, фақат шоколад дорад. Чӣ хеле ки ман шуморо гуфтам, ман дуромадам, ман хелом ки уҷа ягон чия номаш чӣ мегӯянд ша пирожниё ки не, фақат шоколадоми чизо маҳсулотои фабрика будай да. Ҳоли мечашем, маззаша мегум тонаву баъд чи подписчику у магазин медрой нимеми хоначаи зали моая ҳам богатый хеле интерьер, короче, заминаш мраморный, аха дилет намеша ки початамони ай тозагиша ҳам хел хушрӯ, ҳам хел чӣ хел мегӯянд, як ҷои уютный зурда, короче. Короче, натонистам шуморо чӣ кунам, тасвир кунам, ки дар назари шумо, дар тасаввуроти шумо будроя ки уҷа чӣ хеле. Вай даже ман ҳалол съёмка накардам. Шумо агар динанги влог не париранги да аҳамият дода бошед, уҷа дар разбор рафтеста буд, кадоми шоколад заказ карда, чӣ кор карда имрӯз даду. Хай, хулоса, топ тоза прилавкаҳо вообще дигахе дизайн дигахе. Ай уҷа ҳамхе чӣ хеле гуфтам, медрои ҳамхел мегӯй ки почама остамонам ки ами полош мраморный чиркин нашаванд, дастома дар ҳамун шишаҳо нарасонам ки пайи чиликом намона. Хулоса, ман даромадам, ҳеҷ харида набудам, не ки иқа тозагӣ, иқа хушрӯгиро дидам, як шоколад харидам, буромадам. Гарчанде мо қай фабрика ширин, рости гап, ягон чи қа намехарам да. Ягон вақт ягон меҳмон биёя, дар дастархонаш амирӣ меоя, бова ягон дастархони дигар касда мемонамш мерава, а так хеле амириам истеъмол намекунем. Мо ана ҳозира мекушом, мебинем чӣ дора, баъд мебарам кӯдакода метавам. Аввал шумо дар нишонти маззаша фаҳмем ку. Кӯдакҳо салқинӣ шуд, бозӣ доранд. Нехе кушода мешидай. Подайте. То, что может быть вкуснее и полезнее фруктов, и что может быть желаннее, слаще и пленительнее шоколада, а все вместе это как сон наяву, который называется слива в шоколаде, экологически чистый продукт. Тоҷикиша ходем. Чӣ метавонад аз меваҷот дида болаззаттар ва фоидаовар бошад ва чизи дигаре метавонад ҷозибтару ширинтар ва дилчасптар аз шоколад бошад? Ҳамаи ин ҳамбастагӣ дар воқеан мӯъҷизаеро мемонад, ки онро олу дар шоколад меноманд. Маҳсулот аз ҷиҳати экологӣ комилан тоза аст. Аммо баъд найхелӣ омадан ва ҳамагӣ чанд дона, ду, чор, шаш, ҳашта, 12, 14, 16 дона чоколад бо тамғаи ширин омадан. Бандитои ма, тамошобино, бигӣ, бигӣ, ки бигӣ, бигӣ, бра. Ҳай, мони кӯдакҳои маро аягазӣ мегирам, мепартоям. Намедонам, кӯдакҳои шумо чӣ хел, кӯдакҳои ман хареям. Тамошобино, ҳай, ҳамон ранги амирия, шоколади амириам ҳамтария хурдагӣ будам, маъқул будакда, нами чернослив амири дар дуни шоколад. Баъд, короче, бо ҷои меҳмон рафтем, якта гирифтум, ҳам як газ гирифтум, тамошобино, ҳамташ кардам ки дар дурунаш червик. Ассалому алайкум, хосият, червик сафед ҷумидаста. Дар меҳмонӣ оста гирифтум, дар онҷа мондум, аки даҳанам будагира оста қирт кардам. Бо ҳамин ман дигар ай амири ягон чӣ нахӯрдам. Ай амири ягон чи намехӯрам, ягон чи қати хоҳарам машкалда нағз мебинам, меҳмонӣ ҷойда боша ва мехӯрам. Хоҳарам мега ки э бамазае амирия бамазае мега, мегум не, ман намехӯрам. Хулосаи баҳои ин панҷ ягон ҷораам берун ай Тоҷикистон мебарам ҳамчун подарка шиносонда. Тамошобино ба инам хелада кӯдакҳо як газ мегиранд, меёранд, дар пеши ман мемонанд, ман маҷбурӣ ба мехӯрам. Ай куҷо пайдо мешаванд калориҳои лишний? Фаромӯш кардам бугум, тамошобино, бо рӯи чормағзам дора. Инами чормағзе, шоколад, слива, чормағз. Беҳад бамаза. Хайрат, срок шамуқа кӯҳна набуда, ки ягон меҳмон нест дар рӯз.